Audio Jungle. Audio Jungle. салом алейкум дӯстони азиз, нашри арафтаинаи барномаи таланта пешкаши шумо мегардонем. бозингаре ки дар синни 19-солагиш ба нархи 126 миллион евро харидориш карданд. бозингаре ки ба гуфтаи мардум пайрави роналду шида оянда пешвои дастаи мунтахаби португалия мешавад. бозингаре ки ҳеҷ ка намешнохташ, лек дар як мавсими футболӣ кашфи сол шида ки ҳама ном ба номаш шиданд. боварӣ дорум шуморам ба қарибиё ном ба номаш мешавед, шинос мешавем. жоао фелиш. жоао фелиш дар як шаҳри майдаа ки ба номи визео дар португалия ба дунё омадагиай. дар 6-солагиш ба дастаи футболии кӯдаконаи пештинияш дохил шид. баъди як солаш ура спортинг, бенфика ва порту калонтарин ва машҳуртарин дастаҳои португалия таги чашм карданд. хонагиёшон дар ӯ вақт портура интихоб карданд, аммо аллакай дар 13-солагиш аз тарафи мураббиёни даста оид ба тану тушаш бисёр шикоят мешинид, чунки беҳад харобу лоғар буд. фелиш қуввати тоқат кардани игапора надошт, чунки техникаву туброниш дар сатҳи олиҷаноб буд. барои ҳамин ҷоере ки қадраша надонистанд, ӯ дар 15-солагиш тарк карда ки ба дастаи бенфика гузашт. якум бозишда аз дастаи асосии бенфика фелиш мавсими 2017-2018 да биромада буд, лек мавсими 2018-2019 вақти ситорашавии жоао фелиш ба ҳисоб меравад. фелиш дар майдони футбол ай хати ҳамла як хат ақибай, гуфтаи русо бигирем аттанути форвард, яъне дуюм ҳамлагар. аммо ба ин нигоҳ накарда дар мавсими 2018-2019 ӯ дар даруни танҳо ҷоми португалия дар 26 бозӣ 15 гол задагиаю 7 паси головар додагиай. яъне жоао фелиш на танҳо гол зада метавона, ӯ бозии тамоми дасташа пеш мебара. ба харобиш нигоҳ накарда бисёри голоша фелиш ай дурӣ задагиай. ин маънои ӯра дорад ки удараш беҳад сахтай. ки медона, шояд ба мисли роналду дар оянда каме вақша барои танаш сарф кунаву дар ҳақиқат чӣ хеле ки меноманаш дуюм роналду шава. дар бозии лигаи аврупо зидди айнтрахти германия фелиш ҳамара дар ҳайрат монд, чунки махсус дар ҳамун бозӣ 3 голе зад ки ҳар якташ ба таври хичон хушрӯ буданд. ҳамагӣ дар ҳамаи турниро мавсими гузашта фелиш 22 гол зад. барои бозингари 19-солае ки тоза нападаёшӣ нест, и натиҷаи беҳтарин аст. тобистони равон аз саршавии равзанаи трансферӣ фелиша ювентус ва якчанд дастаҳои калони аврупо то 90 миллиона нарх карданд, аммо бенфика аз ида зиёд мехост. атлетико мадрид баъди эълони гризман оиди тарк кардани даста бояд дар ҷои ӯ ягон бозингареро меёфт ки имрӯзу фардои дасташона дурахшон созад. дар охир интихобшона карданд. 126 миллион еврое ки атлетико барои бозингаре ки соли таваллудаш 1999 пешниҳод кард, бенфика рад кардан натонист. хулас жоао фелиш бозингари атлетико мадрид шида ку соҳиби рақами 7 гризман шид. айҳози дар бозиҳои рафиқона пешвоиша нишон додана сар кард. ногуфта намонад ки атлетико ҳамин равзанаи трансферида тамоман рӯйхати бозингароша алиш кард. бисёрша фурӯхт ва ба ҷошон бозингарои олиҷаноб харид. дирӯз дар бозии рафиқонае ки бар зидди реал мадрид мегузашт, атлетико бар ҳисоби 7-3 ғолиб биромаду жоао фелиш як гол зада ку 2 паси головар дод. боварӣ дорем ки нақли мо ба шумо маъқул шида ку аз сипас бозиҳои жоао фелиша ба ҳаяҷон пай мебарем. то барномаҳои нав дӯстони азиз, ҳамакаса дар паноҳи аллоҳ бошед. дар силкаи зери видео буда дароеду фаъолияти моро дастгирӣ кунед. Audio Jungle.